ганҷина тарғиби пӯшидани либосҳои миллӣ дар Тоҷикистон баъд аз пайдо шудани ҳиҷоб дар кишвар шурӯъ шуд. Ҳоло магар бозам бештар шудааст? бале тоҳир, дар гузашта мақомоти расмӣ пайваста аз минбарҳои расмӣ ва аз тариқи матбуот аз мардум даъват мекарданд ки аз пӯшидани либосҳои бегона парҳез кунанд ва манзур аз бегона аз ҷумла ҳиҷоби исломӣ аст ки ҳоло теъдод аз духтарони тоҷик ба сар мекунанд. Дигар либоси бегона доман ва дигар навъи либосҳои аврупоӣ аст ки дар Тоҷикистон умдатан дар шаҳрҳо мепӯшанд. Бо вуҷуди он ки рафтани духтарон бо ҳиҷоб муассисаҳои давлатӣ ва ё донишгоҳҳо дар Тоҷикистон иҷоза дода намешавад, вале дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру рӯсто ҳанӯз духтаронеро мебинем ки ҳиҷоб ва ё аҳёнан бурқа доранд. Шояд аз ҳамин сабаб аст ки тарғибу пӯшидани пироҳани миллӣ ва ба сар кардани рӯймол вақтҳои ахир андаке зиёд шудааст. аммо назарҳо ба таблиғи пироҳанҳои миллӣ чӣ гуна аст? Манфӣ ва ё мусбат? бале тоҳир, ҳам мусбату ҳам манфӣ. баъзеҳо мегӯянд ки ҳукумату рӯҳониён набояд ба зиндагии хусусӣ ва ё шеваи либоспӯшии занону духтарон кор дошта бошанд, зеро ин кори ҳар фард аст ва дахолат ба зиндагии фардӣ ба ҳисоб меравад. бархе дигар мегӯянд тарғиби либоси миллӣ кори дуруст аст. масалан, эшони саиҷон, имомхатиби масҷиди марказии вилояти хатлон гуфтааст ки имрӯз он сатре ки хонумҳои тоҷик ба бар мекунанд моли тоҷикон нест ва аз фарҳанги дигар миллатҳо аз ҷумла аз арабҳо гирифта шудааст ки пӯшидани он барои духтари тоҷик мувофиқ нест. ганҷинаи ганҷ ҳамкорам аз душанбе суҳбат мекард.